айни ҳол мо дар меҳмонхонаи шаҳри Абу-Даби қарор дорем. Меҳмонхона дар сатҳи олӣ аст ва варзишгарон айни ҳол ноништаи саҳаринашона карданд. Дар ин ҷо хӯрокҳои парҳезӣ, мевагиҳо, ҳама чиз дар сатҳи олӣ аст, лекин мо ба ҷиддӣ варзишгаронро назорат дорем ки то ин ки вазни барзиёд нагиранд, дар вақти мусобиқа танқисӣ накашанд. Ҳозир мо меравем ҷои зали онҳо, яъне толори варзиши онҳоро мебинем, ҷоҳое ки мо вазнҳои варзишгаронро ба як чаҳорчӯбаи муайян биёрем, то ин ки вазни барзиёдатӣ нашавад.